ассалому алайкум, подписчикои акай бобоҷон, иншалло ки ҳама каса хубе. Баъводари азиз, мо регистратсия мекунем дар шаҳри Москва, Подмосква. Марҳамат, занг бизанед, муроҷиат кунед, чанд дадани баъзае чӣ хела чӣ неста, ҳамаша бемошинникӣ мегӯем. Баъводари азиз, як чизро гуфта намонад ки дар лугбоҷои Москва ҳозир беғаз айчастниҳо дар общежитиҳо 2 моҳ 10 рӯз регистратсия дадани баъза мемонанд. Кадме 3 моҳ мегӯяд, бовараш накунед ки дурӯғ аст. Алло нигабон. салом дӯстони меҳрубон, бибинед ки чӣ гуфт бародари мо. Яъне ки рекламе ки мо мекунем барои регистратсия чизе ки боша ҳаракат мекунем, соҳиби ҳамун коре ки мақсад мардума ба кор таъмин мене регистратсия мекунад, чӣ ҳуҷҷате ҳастай худаш баромад кунад ки пагарӯз худаш ҷавоб бига. Аммо мо ҳаракат мекунем ки ҳамчун як бародар, ҳамчун як дӯст дабаршо бошем. Бародари мо регистратсия менад дар шаҳри Москва. Ина хача диди одамош иншалло кадме ҳастанд, зангшон бизанед, хатшон суҳбат кунед, бире регистратурро биспоред. Аммо вақте реклама мекунем чанд моҳҳо истифода мере, як ягон минуси